Э, бовар ки, айбае, бовар ки, айбае. Зане, зан гуфтиам, бо дар шаъни шарафи шумо намезеба. Бовар ки, ман чӣ бум шуморо, ман қад шумо чӣ хеле гап занам? Нахуд зан шида занак биравад дуздӣ кунад? Дар куҷом хел рост мегӯ, занак мардум меравад, дуздӣ мекунад? Зане да, зан. Иззати эҳтиромтон мекунем, ҳурматтон мекунем. Ӯ барай дар як ҷо, як мактабда биспори, як мактаби олида бихони, дипломакта бигирӣ, як муаллима, як духтурай, як ҷода кор кунӣ, луқмаи ҳалол, суми ҳалола бигирӣ, бирай. Пагав фарзандот ай ту чӣ ёд мегиранд? Улам фарзанду ту шавҳар дорӣ, надорӣ, оли худо медон, оли чӣ ёд бигиранд? Боям шумо чӣ ёд бигиранд, шумо оли занако? Номи чия? Манижа. Манижа. Садқа номи Манижа шай. Мо мегӯям, ки зан агар оташ намешуд, хом мемондем. Мо инам хеле занако бо ҳамн оташ ало месӯзонанд, дард метан, пожар мекунанд. Амтариёш чӣ хеле дуздӣ карден шумо? Шавҳар дорӣ? Рафиқ майор, доштум шавҳар, ҷудо шудам. Ҷудо шудӣ? Барои феълои хуб бута? Не, рости гап, рафиқ майор хона медиромад, кисаш пулоша мегирифтум, намедидак ман. Як рӯз, як саҳар пула гуфтум мегирим, ки қапидак ман, зад, латукуб кард, хона сирм кард. Тоба кардам, гуфтум, дигар дуздӣ намекунам, басай, гуфтум, ки хай, бо шайтон васваса кардаг ман, рафиқ майор бомиш. Шайтон васвасат кард? Ох, шумо баъзе занако ай шайтон да зурен. Чӣ хеле васвасат кард? Рафиқ майор сӯи майхона равон, зиндагӣ маҷбурам кард, ами банк даромадам, баъд ами дуздӣ кардам. Банк дуздӣ даромадӣ? Оху, коргаро банк бечора худшон ҳилаам банк медонанд, ҳилаам ҷарҳашон метанд. Ту чӣ хел раҳ ёфтӣ, бо ҳам банк да даромадӣ? Рафиқ майор, ман гунаҳгор нестам. Кия гунаҳгор? Ҷо кормандони банк гунаҳгоранд. Ай, бо кормандои банк чун гунаҳгоранд? Нега, чӣ хел кормандои банк гунаҳгоранд? Рафиқ майор, дар аму даҳани дари банк ам хел калон калон навистагӣ буд, ки фурсатро аз даст мадеҳ. Ай! Э, бовар ки, айбае, бовар ки, айбае. Зане, зан гуфтиам, бо дар шаъни шарафи шумо намезеба. Бовар ки, ман чӣ бум шуморо, ман қад шумо чӣ хеле гап занам? Нахуд зан шида занак биравад, дуздӣ кунад? Дар куҷом хел рост мегӯ, занак мардум меравад, дуздӣ мекунад? Зане да, зан. Иззати эҳтиромтон мекунем, ҳурматтон мекунем. Ӯ барай дар як ҷо, як мактабда биспори, як мактаби олида бихони, дипломакта бигирӣ, як муаллима, як духтурай, як ҷода кор кунӣ, луқмаи ҳалол, суми ҳалола бигирӣ, бирай. Пагав фарзандот ай ту чӣ ёд мегиранд? Улам фарзанду ту шавҳар дорӣ, надорӣ, оли худо медон, оли чӣ ёд бигиранд? Боям шумо чӣ ёд бигиранд, шумо оли занако? Номи чия? Манижа. Манижа. Садқа номи Манижа шай. Мо мегӯям, ки зан агар оташ намешуд, хом мемондем. Мо инам хеле занако бо ҳам оташ ало месӯзонанд, дард метанд, пожар мекунанд. Амтариёш чӣ хеле дуздӣ карден шумо? Шавҳар дорӣ? Рафиқ майор, доштум шавҳар, ҷудо шудам. Ҷудо шудӣ? Барои феълои хуб бута? Не, рости гап, рафиқ майор хона медиромад, кисаш пулоша мегирифтум, намедидак ман. Як рӯз, як саҳар пула гуфтум мегирим, ки қапидак ман, зад, латукуб кард, хона сирм кард. Тоба кардам, гуфтум, дигар дуздӣ намекунам, басай, гуфтум, ки хай, бо шайтон васваса кардаг ман, рафиқ майор бомиш. Шайтон васвасат кард? Ох, шумо баъзе занако ай шайтон да зурен. Чӣ хеле васвасат кард? Рафиқ майор сӯи майхона равон, зиндагӣ маҷбурам кард, ами банк даромадам, баъд ами дуздӣ кардам. Банк дуздӣ даромадӣ? Оху, коргаро банк бечора худшон ҳилаам банк медонанд, ҳилаам ҷарҳашон метанд. Ту чӣ хел раҳ ёфтӣ, бо ҳам банк да даромадӣ? Рафиқ майор, ман гунаҳгор нестам. Кия гунаҳгор? Ҷо кормандони банк гунаҳгоранд. Ай, бу кормандои банк чун гунаҳгоранд, мега ҳеҷ хи кормандои банк гунаҳгоранд. Рафиқ майор, дар аму даҳани дари банк ам хе калон калон навистагӣ буд, ки фурсатро аз даст мадеҳ. Ай.